салом дӯстони азиз, оё медонед андозаи узви ҷинсии марди миёна чӣ қадар аст? инсон дар давоми умри худ чӣ қадар нутфа ҳосил мекунад? пас лутфан моро ҳамроҳӣ кунед. андозаи узв дар ҳолати ростии марди миёна 13 то 15 сантиметр аст. филмҳои дорои хусусиятҳои порнографӣ метавонанд боиси мушкилотҳои эрексия дар мардон гардад. одамон дар давоми умри худ тақрибан 13 литр нутфа тавлид мекунанд. барои ҷинси пурқувват оргазм тақрибан 6 сония ва барои занон то 20 сония давом мекунад. мисли ханда оргазм умрро дароз мекунад. бо алоқаи ҷинсӣ дар шароити гарм оргазм тезтар меояд. мувофиқи маълумотҳои оморӣ давомнокии алоқаи ҷинсӣ ба ҳисоби миёна 15 дақиқа аст. дар айни замон худи раванди асосӣ 5 дақиқаро мегирад. 10 дақиқаи боқимонда пелудиҳоро мегирад. ҷинсро метавон дору номид, зеро ҳангоми машғул шудан бо он эндорфинҳо тавлид мешаванд, ки ба ҳамон қисмҳои мағзи саре ки маводи мухаддир аст таъсир мерасонанд. бо алоқаи ҷинсӣ кори системаи гардиши хун беҳтар шуда, дар занон хотира низ инкишоф меёбад. мухлисони қаҳва назар ба одамоне ки қаҳваро дӯст намедоранд, чанд маротиба бештар аз алоқаи ҷинсӣ лаззат мебаранд. мард ҳангоми алоқаи ҷинсӣ ҳатто метавонад ба сактаи дил гирифтор шавад. гузашта аз ин 85% чунин мавридҳо вақте сабт шудааст ки мард бо хонумаш ҳамхоба шуда занашро фиреб медиҳад. ба ҳисоби миёна аз даст додани бакора дар занон то 17-15 сол, дар мардон то 17 сол мушоҳида мешавад. агар пеш аз алоқаи ҷинсӣ ба даҳон ба нӯки забон як чим намак бимолед, дилбеҳазурӣ аз байн меравад. ҳуҷайра нутфа бо суръати 85 км дар як соат ҳаракат мекунад. мардон ҳатто пеш аз таваллуд дар бораи ҷинсӣ фикр мекунанд. дар семоҳаи сеюм ҷаниниҳои мард эрексия дорад. дар нутфа моддае мавҷуд аст ки метавонад бо мубориза бо депрессия кӯмак расонад. мардоне ки сигор мекашанд нисбат ба мардоне ки никотинро эътироф намекунанд нисфи бештари ҷинсӣ доранд. ҳангоми эвакуатсия тақрибан 100 миллион нутфа ҷудо мешавад. мард дар тӯли умри худ тақрибан 7200 маротиба эвакуатсия мекунад ки 2000 тояш бо сабаби мастурбатсия, яъне бо даст ҳаром кардан аст. ин мавзӯъ давом дорад. навори навбатии моро мунтазир бошед. худоҳафиз.